салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз тасмим гирифтам ки як видеое кунам ки бисёриҳои шумо хоҳиш кардем ки ака барои чӣ видеои исломӣ кам аст ва ман як чизро гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки хоҳиш мекунед, илтимос мекунем ки дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо чи ай? Лайк бепулай, мо да ягон пул наметаҳам ва танҳо лайк ба дигарон видео паҳн мешавад. Ба ҳамин хотир мегӯем ки лайк кунед. Видеои тарбиявӣ аст ва барои нафароне ҳастанд ки хоҳишу рағбатшон зиёда нисбати духтарон. дар кӯчаву дар бозорҳо мебинем духтарое ки аз пешамон рафтаистанд, нигоҳшон мекунем. Ҳамаи мо гуноҳ мекунем, ягонтаи мо бегуноҳ нестем ва сабаби ин видео дар чи аст ки худамонро ислоҳ кунем ва илтимос мекунем 10 минут вақтона ҷудо кунед, видеоро то охир тамошо кунед. ҳозир дар пешатон кадоме бошад гап занед, дар ҳамин видео дар омада лайк монанд ва дар имошон поделиться кунед, баъдан ба ҳазур бишинед, тамошо кунед. Омода бошед, мегзарем ба видео. Салам алейкум, дорогие друзья. Вот наша машина, вот Mazda, вот Toyota Alphard, вот метро Царицына, от метро Царицына, вот KFC, ярмарка Царицына. И вот наши машины Toyota Alphard и Mazda CX-9. Ждем вас каждый день от 7 до 9 утра. Тут собираемся и выезжаем на границу. Общее время туда и обратно 1,5 сутка. Вот уже Alphard у нас выехал. Toyota. Вот. Сейчас Mazda будет выезжать. Ребята у нас тут в чайханы кушает. Вот для наших клиентов в чайхана скидка. қиссаи ҷавоне ки ҳамеша ба духтарон менигарист. ҷавоне ба назди олими ислом меомад ва аз ӯ чунин суол кард: ман писари ҷавон ҳастам, вале рағбату хоҳишотам хело зиёд аст ва наметавонам хоҳишоти нафсониамро аз нигоҳ намудан ба сӯи духтарон манъ намоям, ҳангоме ки дар бозор ва ҷойҳои оммавӣ қарор мегирам. чӣ кор кунам, то аз ин ҳолат наҷот ёбам? олим гуфт: ман ба саволи ту амали посух мегӯям, то ба он посухи ман қаноатбахш гардӣ. олим яке аз ҷамъро лабрез аз шир намуда ба дасти он ҷавон дод. ба он ҷавон чунин гуфт: ин ҷамъи пур аз ширро ба даст мегирӣ ва аз оғози бозор то ҷои муайян меравӣ ва коре мекунӣ ки аз ин як қатра шир нарезад. инчунин он олим яке аз шогирдонашро ба он ҷавон ба ӯ фиристод ва шоҳид бошад ки як қатра шир аз ин ҷом нарезад. агар ҳангоми роҳ рафтанаш резад, дар назди ҳамагон ӯро ба чӯб мезанед. ҷавон ҷоми пур аз ширро ба даст гирифт ва хело моҳирона ба он пур аз шир аз аввали бозор то ҷои муайян намудаи он олим ба хубе расид ва қатраи шире ба замин нарехт. ҳангоме ки ба назди он олим расиданд ва аз ӯ олим пурсид: чандто духтарро дар ин масири роҳ дидӣ ҳангоми дар роҳ рафтанат? ҷавон гуфт: олими гиромӣ, ман дар аснои роҳ рафтанам духтар он тараф истад, чизеро дар атрофам мушоҳида нанамудам. ҳамеша дар тарси он будам ки агар қатрае аз ҷом шир резад, дар назди мардуми дар атроф будам шарманда мешавам. олим гуфт: бале, акнун фаҳмидид чунин ҳаст ҳоли муъмин дар ин дунё. шахси муъмину мусулмон ҳамеша метарсад аз худованд ва аз рӯзи қиёмат. ҳангоме ки иртикоби гуноҳ мегардад дар дунё, пас бидон ва огоҳ бош писарам, ҳамеша ки ин муъминони ҳақиқӣ ҳимоя менамоянд нафсони саркаши худро аз иртикоби гуноҳон, зеро ҳамеша рӯзи қиёмат ва ҳисобу китоби онро пеши назар мегузаронанд қабл аз даст задан ба гуноҳ ва ё нигаристан ба духтари номаҳрами бегона. хуш дӯстони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. фикр мекунам ки бисёр қиссаи хуб буд ва барои мо ҷавонон як дарсе мешавад. худованд ҳамеша моро аз роҳи рост ҷудо накунад. зиндаву обод бошед. дар видео ҳатман лайк монед ва видеоро худи ҳозир поделиться кунед дар имо ватсап. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.